дӯстони азиз салом. имрӯза видеои мо мешавад қисми дуюми анамин мебело аз кӯҳнабозори Саховат. касоне ки намедонед ин бозор ҳар рӯз кор мекуна, иҷода ҳам мебелои нав ва ҳам мебелои истифодабурдагира шумо метавонед бо нархҳои дастрас пайдо кунед. масалан анамин детажа бинед 1500 сомон будай нархаш. афсус ки рақамҳои телефони фурӯшанда нестай, то ин ки ман монум ва шумо бо худи фурӯшанда гап занон кунед. ана ин мебел беҳад хушрӯ, ин мебелои анамин королевскиёи пешинаяй, ин ҳам хе калонай, оинашам хичам бад, материалаш тамоман дигар хелай. ҳози ҳами королевскиё буромадагиай ва ё дигар хелан. ин фақат анами чӣ дора, трюмо дора, оина дора, баъд дута тумбучка тамом 3000 сомон гуфтан. шояд ки бо арзон шава. марҳамат биёед бозор хитон бинед. чизи дигаре ки мехоҳам нишонти манам, марҳамат ин рақамҳои фурӯшанда 5000 сомон анамин 8 стулу анамин хе столи хушрӯ. столуш аҷоиб хушрӯ, материалаш, стулошонам стулош ваяй дар ҳолати хуб қарор доранд. марҳамат касоне ки мехоҳанд пурсон шуда будед. 5000 сомонӣ анами столи калон ҳамроҳи стулош. 8 стул дора. ин стулои оригиналан, стулои хушрӯ. набинед бо арзон меша. ҳамин рақамода занг занед агар фурӯхтагӣ набошанд. ман ин видеора як рӯз пеш кардагиям. ана ин намуд ҳастай столу стул, 4 стулу бадами стол. ин 1000 сомония дӯстони азиз, бо арзон мешава. ози рақамҳои фурӯшандара аз наздик нишон метиҳам. занг занед, бо нарху наво кунед ҳамроҳи ҳами фурӯшанда. набинед 901 41 18 28 ё ин ки 985 49 99 05. иҷода ана 2500 сомон. ана дивани тоқаяй ҳамроҳи ба фикрам тумбучкош, матрасои ваяй навай ортопедическияй. ин нарх бо арзон мешава. дар бисёр видеоҳо ман огаҳ мекунам тамошобинони азиз ки аввал нарху навои бозора бинед, навша бинед, баъдан омада муқоиса карда метавонед харидорӣ кунед. агар мисоле нархе ки ман пешниҳод кардаистам, гуфтаистам аз ами бозор ба шумо писанд омада боша, мисол арзон боша, шумо баъдан метавонед омада бо фурӯшанда кати гапзанон карда, арзон карда харидорӣ намоед. ана диван ҳамроҳи тумбучкоошон 2000 сомонай. иям бо арзон мешавад тамошобинони азиз. материалаш глянцевияй. диванаш калони бадам нестай додамай, вале чӣ хеле ки королевскиё аст хали нест, калон нест. иҷода бо анам хе дивано ҳастай. нархҳои ино ҳар хелай дӯстони азиз. 2000 2200 1000 ам хеле нархошон тақрибан рости фурӯшандаш набуд. аз шахси дигар ма пурсидам ва ямихе тақрибан нархша гуфт. набинед дута намихе дивани хушрӯ, ягодама матрасошон нав. анами рақамҳо дӯстони азиз, рақамҳои фурӯшандаяй. ҳозир ман якчанд чизе ки нишон метиҳам. шумо метавонед анами рақамода занг зада аз худи фурӯшанда бопурсед нархоша. ина барои компютерни столик, барои дарс тайёр кардани кӯдако. бинед чӣ хел хушрӯ. 800 сомона ё зибо аз наздик нишон метиҳам вая. ана дивани деэтажаям 800 сомон. сирх лесницаошай қафояй пратар бо аз инҷа нишон метиҳам. ана бинед лесницаш аз ин тарафай вай дивани деэтажара яктаяй 800 сомона метия. бинед одами калона мисол дар иҷа метавона хоб рава. дуэтажа. анам рақаме ки ҳозир ман нишон додам рақамҳои фурӯшанда буд дӯстони азиз. ина касоне ки мехоҳанд
занг занед, шояд ки бо арзон кунанд. ҷаданай шкафҳои поёнаш беҳад хушрӯви калон. анамин 800 сомон. нагуфтам барои компютерам астай, барои мисол стол барои дарс тайёркунии кӯдакоям астай. бубинед чандта шкафчик дораву барои ина китобошонам мондану дигар материалаш чиай глянцай. бисёр хушрӯ. 800 сомонӣ. ҳамон рақамода занг занед. ай фурӯшанда бопурсед, бо шояд ки арзон кунад. дӯстони азиз, ёдовар мешавам ки ин бозор дар саховати шаҳри Душанбе ҷойгир аст, дар қафои бозори Ганҷина, дар ядҳои охирони ҳамин бозори Ганҷинада. касоне ки мехоҳанд биёед, ҳар рӯз кор мекунад ҷои мебело. аз наздик бинед. ана ин намудбо ҳастай шкаф купе. нархира аз анаму худи фурӯшанда пурсед. рақамое ки буд дар рӯи экран аз худи ҳамун фурӯшанда пурсед. нархша ба шумо бо пурра мефаҳмонад. чанд сумай чанд сум нест мефаҳмонад. як тарафшанам хеш фанера, як тарафуш полка. и бариш 2 метрай да, тақрибан 2 метрай баришу баландишам ами 2.20 хеле баландиш. иҷада бо анаи вайш ҳастай. бинед ҳамин шкаф купеи оинадоруш ҳастай. ина бинед нархҳои ино ами бошад 2000 дӯстони азиз ё ки 1500. занг занед бо пурратар мефаҳмонанд. иҷада хостам ба шумо қолинора нишон тиҳам. масалан бинед 2/5 мадона 450 сомон. бисёриҳо пурсон шуда буданд ки қолинора нишон тиҳед, нархоша гап занед аз кӯҳна бозор. ина бинед қолини мадонаи 2/5 450 сомон. 3/2 қайрухум 400 сомон. 2/3 қайрухум 400 сомон. ина бинед қолинои пешина. ина мудуш ҳастай. 2/420 ям қайрухумай 500 сомон буда. ин нархҳо бо ҳамаш арзон мешанд. чӣ хеле ки ба мо фурӯшанда гуфт. ози ман рақамҳои фурӯшандара мемонам, шумо бинед. баъд 500 сомон анаи ҳастай. 2.5/4 500 сомонӣ. ози мерема диванура нишон метам. дивану креслоора. якбора рақами телефони фурӯшандаи ами қолинорам ба шумо гап мезанам, нишон метиҳам аниқтараш. шумо бинед. ин видеои мо қисми сеюм ҳам дора. марҳамат, интизор бошед. ина диванашон ҳар хелай 2000, 2500, 2700, 4000 ҳар хелай. бисёрш 1500, 2500 ам хелай нархошон. ози мана инам дора бинед. инаи рақами фурӯшандаи қолину анами дивану 985 96 92 96. ина бинед. ами инора кадо меша ки мехоҳед нархоша пурсед. масалан занг занед, аз худи фурӯшанда пурсон шавед. барое ки ман умумӣ пурсида будам, гуфтанд ки аз 1500 2000 то 4500 вай доранд. инамхе диван кресло ҳастай. нишан бинед чӣ хушрӯай. иям ами бошад 2000 сомонай. бо аниқтар аз худи ами фурӯшанда бикунед. ин дивани калона меша бинед барои хобравӣ. баъд кресла дораву уголокай. бори дигар рақамои телефони фурӯшандара нишон метиҳам. ина бинед дӯстони азиз. занг зада маълумоти пурратара аз худи фурӯшанда дастрас кунед. ана иша бинед
кресла дора, диван дора. бинед чӣ хел калонай, қариб 4 чиз дора. ҳамин комплект ҳамаш 4000 ба фикрам 4000 сомонай. занг занед бопиратар аз худи фурӯшанда пурсон шавед, шояд ман қиматтар гуфтестам. ҳами вайш болишташ камакак об расидагиай, доғи обай тамом. Дигар тарафаш ҳамаш ҳолати хуб қарор дорам. на омада бо аз наздик бинед. касоне ки дар Тоҷикистон ҳастед, ба шумо агар дар кор боша, мисол ҳамин дивану